дуруд ба шумо ҳамдирони азизу арҷманд. бо умеди сарбаландиву хонободии шумо барномаи навбатии матрисаро тақдиматон менамоем. Матриса ин нахустин хай-тек лоиҳаест дар Осиёи марказӣ, ки барои ҷавонон нигронида шудааст. Он дар бораи интернет, гаджетҳо, технологияҳои муосир, ҳамзамон ихтироъкунандагон ва истифодабарагони онҳо нақл менамояд. ҳамкори лоиҳаи матриса ширкати мобилии пешсафи TCL мебошад. барои онҳое ки ба ҳисобу китоби трафик ва мегабайтҳои интернети одат накардаанд ва аз тамоми имкониятҳои шабакаи ҷаҳонии интернет истифода бурунӣ ҳастанд, ширкати TCL тарофаи нақшавиро бо номи даркор, таҳия ва роҳандозӣ намудааст. ҳамеша дар ҳаракат бош. интернети бештар, алоқаи бештар дар дохили шабака, муоширати бештар дар дохили кишвар. ин ҳама дар нақшаи тарофави даркор аз ширкати TCL. маълумоти бештар бо рақами 290 ё дар сомонаи tcl.tj. TCL боз ҳам муфидтар. инак имрӯз дар барнома тамошо кунед. ҷавони 28 солаи тоҷик мошини нав ихтироъ кардааст. Puma Fi кроссовкаи доно бо арзиши $330. муаррифии Samsung Galaxy S10 баргузор гардид. бо матрица ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. Бисуми феврал дар Сан-Франсиско ширкати Samsung навгониҳои худро муаррифӣ намуд, ки 4 тафсири нави Galaxy S10 ва Galaxy Foldро ҳамагон бесаброна интизор буданд. бо смартфонҳои флагмании соли 2019 шинос мешавем. ширкати Puma кроссовкаҳои худбасташавандаи худро муаррифӣ намуд, ки бо пойафзоли варзиши Adapt BB ширкати Nike бояд рақобат кунад. эҳтимол меравад, ки Puma Fi бо арзиши $330 соли оянда ба фурӯш барояд. мехоҳед бештар аз олами хай-тек огаҳӣ пайдо намоед? пас марҳамат ба медиапортали мо cw.tirov.org, бахши матриса, ки дар ҳамкорӣ бо ширкати TCL таъсис дода шудааст. хабарҳои тозаву ҷолиб аз олами хай-тек ҳама рӯза пешкаши шумо мегардад. марҳамат хонед, лайк ва шарҳ гузоред ва ба дӯстон равона намоед. матриса бо мо ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. Puma Fi кроссовкаи доно бо арзиши $330. ширкати Puma кроссовкаҳои худбасташавандаи худро муаррифӣ намуд, ки бо пойафзоли арзиши Adapt BB ширкати Nike бояд рақобат кунад. эҳтимол меравад, ки Puma Fi бо арзиши $330 соли оянда ба фурӯш барояд. ин назар ба пойафзоли Nike Adapt BB, ки ҳамин сол ба фурӯш мебарояду $350 арзиш дорад, андаке арзон мебошад. барои коркарди навгунӣ ширкат 3 соли пурмашаққатро сарф намуд. ин вақти кам нест, лекин мутахассисони Puma-ро мебоист фай мувозинат байни донугӣ, соддагӣ ва дастрасиро меёфтанд. дар охир пойафзоле баромад, ки ҳам барои машқ ва ҳам барои истифодаи рӯзмарра рост меояд. ҳанӯз соли 2015 ширкати олмонӣ пойафзоли худбасташавандаи Autodex-ро бароварда буд. ана ҳамон вақт кроссовкаҳои маъруфи Mag аз ширкати Nike ба бозор баромада буд. ҳоло бошад он хело камёфт мебошад. камбудӣ дар он буд, ки Autodex то ҳадди имкон қулай набуд, хело гарон ва вазнин ҳам буд. назар ба пойафзоли Nike мотори бандобастии автоматикии нусхаи нави Puma дар қисми болои ҷой дода шудааст. ин бештар бароҳат буда ба машқ халал намерасонад. байни патак батареяи ивазшаванда ҷой дода шудааст, ки онро бе истифодаи ноқил низ нерӯ додан мумкин аст. чун Autodex Fi низ тариқи смартфон идора карда мешавад. айни ҳол барои ин танҳо iPhone рост меояд. Sharp робофони $715-ро муаррифӣ намуд. ширкати ҷопонии Sharp ҷадвали робот смартфонҳои одаммонанди худро бо 3 робоҳон пур намуд. яке аз тасвири арзонаш роҳ гаштана метавонад $715 арзиш дорад.
чун қаблан иттилоъ дода шуда буд, роботи нишаста барои хонаи кӯдакдор, роҳгардаш барои тиҷорат. Робофан аз худ одами хурдакакро мемонад, ки метавонад роҳ гардад, суҳбат кунад, рақсад ва чун смартфони оддӣ хизмат кунад. Экран дар қафояш ҷойгир шудааст. Айни замон дар таҷҳизот 30 замима насб шуда, минбаъд номгӯии он зиёд карда мешавад. Инчунин ин замимаҳо барои идораи назорати видеоӣ, мутолиаи суратҳо, телевизорҳои Sharp Aquos Android TV, кондитсионер ва дигар техникаи доно насб шудааст. Барои тиҷорат робофон чун маслиҳатчӣ дар мағозаҳо ва осорхонаҳо хизмат карда метавонад. Яке аз замимаҳо роботро бо забондонӣ, забонҳои ҷопонӣ, англисӣ, хитоӣ ва кореягӣ табдил дода метавонад. хусусиятҳои техникии он бошад хело сода мебошад. Snapdragon 430, 2 гигабайт хотираи муаққатӣ ва 16 гигабайт хотираи доимӣ, камераи 8 мегапиксела. Android тафсири 8.1, тафсири робофон бо модули LTE ки роҳ гашта метавонад $1628, бо Wi-Fi $1085 ва тафсири нишастааш $715 арзиш дорад. Samsung Galaxy S10 ва дигар навгониҳои ширкат. 20 феврал дар Сан-Франсиско ширкати Samsung навгониҳои худро муаррифӣ намуд, ки 4 тафсири нави Galaxy S10 ва Galaxy Fold-ро ҳамагон бесаброна интизор буданд. Ҳамзамон гӯшмонакҳои Galaxy Buds, соатҳои Galaxy Watch Active ва дастбонаи Galaxy Fit низ дар он қатор буданд. Кормандони ширкат 4 намуди смартфони флагмани Galaxy S10-ро намоиш доданд. Galaxy S10e нисбатан арзон, инчунин Galaxy S10 Plus ва Galaxy S10 5G гарон. Galaxy S10 оддӣ дорои экрани 6.1 дюйма, Galaxy S10e 5.8 дюйма, Galaxy S10 Plus 6.4 дюйма ва Galaxy S10 5G 6.7 дюйма мебошад. ҳар 4 тасвири Galaxy S10e дорои процессори Qualcomm Snapdragon 855 буда, дорои хотираи муаққатӣ аз 6 то 12 гигабайта, хотираи асосӣ аз 128 то 512 гигабайта мебошанд. вазни таҷҳизотҳо аз 150 то 198 граммро ташкил дода, аз ҳама вазнин Galaxy S10 5G ба ҳисоб меравад. ҳама смартфонҳо дорои санҷандаҳои панҷавӣ мебошанд. вобаста ба тавсир, смартфонҳо ба худ аз 2 то 5 камера гирифтанд. Galaxy S10 5G бошад ҳатто дар шабакаи насли панҷум хизмат карда метавонад. Galaxy Fold бо экрани каҷ ё қатшаванда. Чихеле ки дар конфронс ноиби президенти Samsung оид ба маркетинг Ҷастин Денис иттилоъ дод, Galaxy Fold дар намуди чашмшуда функсияи смартфон дар намуди кушода бошад, планшет буда метавонад. Galaxy Fold ҳоло беҳамто буда дар худ ҳам смартфон, ҳам планшет буда дар киса ҷой дода мешавад. Таҷҳизот дорои 6 камера буда бо 4 ранг ба фурӯш мебарояд. Galaxy Fold дорои 2 экран, яке 4.6 дюйма ва дигаре 7.3 дюйма мебошад. Якумин барои истифода чун смартфон, дигаре барои чун планшет истифода бурдани таҷҳизот. Galaxy Fold инчунин дастрасӣ ба шабакаи насли панҷум дорад. таҷҳизот дорои 12 гигабайт хотираи муаққатӣ ва 512 гигабайт хотираи доимӣ мебошад. гӯшмон, соат ва дастпона. дар ҷамъомад инчунин гӯшмонакҳои беноқили Galaxy Buds, соатҳои нави донои Galaxy Watch Active ва дастпонаи Galaxy Fit низ муаррифӣ шуданд. намояндагони Samsung диққати ҳамагонро бо имкони нерӯдиҳии Galaxy S10 ба гӯшмонҳои беноқил ҷалб намуданд. соатҳои Galaxy Watch Active бошад дорои дисплеи 1.1 дюйма ва Galaxy Fit дорои экрани 0.95 дюйма мебошад. ҳар ду таҷҳизот ҳамагуна функсияҳоро иҷро намуда, ҳангоми ба варзиш машғул шудани истифодабаранда маълумотҳои заруриро пешниҳод менамояд.
портали соҳавии The ба хулосе омад, ки Galaxy S10 ва Galaxy S10 Plus шояд маъруфтарин смартфонҳои сол бо пойгазии Android шаванд. Бар замми ин гуфта мешавад, ки сифати камераҳоро бояд ҳоло санҷид. гуфта мешавад, ки ин моделҳои смартфон назар ба Galaxy S8 инқилоберо ба вуҷуд наоварад. хотиррасон мекунем, ки он моҳи апрели соли 2017 муаррифӣ гардида буд. ба ту аз ҳама бештар дар кор аст. ту ҳамеша дар ҳаракат ҳастӣ ва ба ту бештар аз дигарон дар кор аст. ту мехоҳӣ комёбтар аз дигарон бошӣ. ба ту бештар дар кор аст. пас дар ҳаракат бош. интернети бештар, алоқаи бештар дар дохили шабака, муоширати бештар дар дохили кишвар дар нақшаи нави тарофаи дар кор аз Tcell. маълумоти муфассалтар бо рақами 290 ё дар сомонаи cw.tcell.tg. Tcell боз ҳам муфидтар. барои шахси муосир смартфон ва компютер ҷузъҳое мебошанд, ки бе онҳо ҳаётро тасаввур кардан номумкин аст. худ фикр кунед, ки оё шумо рӯзи худро бе ин таҷҳизотҳо тасаввур карда метавонед? пас онҳоро бояд самаранок истифода бурд. инак лайфхакҳои барномаи Матлица.
ҷавони 28 солаи тоҷик мошини нав ихтироъ кард. ҷамолиддин ашуров сокини 28 солаи ноҳияи Фархор мошине сохтааст, ки ба гуфтаи худаш дар 100 километр 3 литр сӯзишворӣ масраф мекунад. худатон ин мошинро бубинед. чӣ бояд кард ки орзу ҷомаи амал бипӯшад? ҷамолиддин посух ба ин пурсишро медонад. 3 сол пеш мошини камхарҷ ва арзон мехост. гирифту сохт ба тамғаи АЖ, яъне Ашуруф Ҷамолиддин. барои камрасход будан шумо инро сохтем ки эконом шавад, бензин кам расход шавад. ба гуфти ӯ нархи бензин рӯз ба рӯз меафзояд. мошинҳо дар бозор қимат мешаванд. одам бошад ҳамеша ба таи масофаи дароз ба вақти кӯтоҳ ниёз дорад. сум харидаш қиматтар аст, ҳаҷмаш бисёр аст, расходи бензин бисёртар мекунад. АЖ то 70 километрро дар 1 соат тай карда 3 литр бензин харҷ мекунад. дар 2 моҳ онро сохтааст, то $1000 масраф кардааст. мо хостем ки як табсозем бисанҷем ки мешавад ами кор ба пеш гирафт, бо калонтарша месозем. пайдо шудани АЖ-и Ҷамолиддин барои раҳгузарон ва ҳамшаҳриҳояш ҳамеша мояи аҷобат мешавад. ҳар ҷо меистад, гирдаш ҷамъ мешаванд. харидор ҳаст, харидор якчанд харидор аст. харидоро чун пешниҳод кесае ки мо то $1000 харидорӣ карда метавонем агар ба фурӯш мониш. ма иловали ба фурӯш монданӣ нестам, мехоҳам ки то вақте ки истеҳсол накунам нафурӯшам шам чиза. вақти истеҳсол шид баъд ба фурӯш мебарам. ҳавлии Ҷамолиддин амбори таҷҳизотро монад. дарак аз дилбастагии ин ҷавон ба ихтироъкорӣ дорад. ин ҳам мошини дуввум аст ки ӯ месозад. мошини ҷадид бояд комилтару хубтар шавад. ҳозирам дар идораи патент ҳуҷҷатҳои мошин пешниҳод кардаги ҳаҷмаш ҳамаи маълумот додагием дар бораи мошин. Ҷамолиддин мехоҳад истеҳсоли мошини мардумиро ба роҳ монад. ба қавли ӯ орзуи мошин доштан барои ҳар кас бояд амалӣ шаванда бошад. АЖ як роҳи расидан ба ин орзуҳо мешавад. харани истифода баранд мақсад камрасходае, ҳаҷмаш майдае, қисмҳои эҳтиётиш арзонтарае нисбат ба мошинои калон. ҳама тарафа дастрас арзонтарае нисбат ба мошинои имрӯза. дар кӯчаҳои кӯлоб ҳоло АЖ-и Ҷамолиддин як чизи нодир метобад. ӯ мехоҳад ин гуна мошинҳо зиёд бошанд ва барои чунин ранг гирифтани кор ҳама вақт талош дорад. бинандагони арҷманд, ин буд барномаи навбатии матрица, ки дар ҳамкорӣ бо ширкати мобилии пешсафи Тиссел омода ва пешниҳоди шумо гардид. ёдовар мешавем, ки матрица ин нахустин хайтек лоиҳаест дар Осиёи Марказӣ, ки барои ҷавонон нигронида шудааст. он дар бори интернет, гадҷетҳо, технологияҳои нав, ҳамзамон ихтироъкунандагон ва истифодабарони онҳо нақл менамояд. то ҳафтаи оянда дар ҳамин рӯзу дар ҳамин соат бо шумо худоҳофизӣ мекунем. хайр, саломату сарбаланд бошед.